салом алейкум, хуш омадед ба канали Рӯйгун Ая. Бардора азиз, чӣ хеле ки дидест, айни ҳол автобус прямои Москва а граница Рига рафтест. Чӣ хеле ки медонед, ҳар ҳафта рӯзои душанбе, панҷшанбе аз Тоҷикистон рейс мешава автобус. Хоҳишмандое ки шароит надоре ки билети самолёт харидорӣ кунед, метавонед занг занед, ҷои худтонро бронировать кунед ва омада озод сафар кунед автобус хати. Ай нафароеро ки айни ҳол чӣ хеле ки дидестен, шумо ҳамаш Москва гирифтагин ҳам хаст, ҳамаш Москва гирифтагин. Яъне ҳама ҳамино метро Котельники, автовокзал Котельники мераванд Москва. Бардора азиз, нафарое ки бисёртар менависед комментариёда ки депортатсия ё ки аэропорт гардондагиан метавонед гузарондан, не бародаро, мо ба ҳамин корҳо сару кор надорем. Нафарое ки депортатсияен, суми зиёдӣ сарф накунед ва мерен мегардонандтон да границарам ва ногуфта намонад ки ҳама шароитоша фаҳмондагиантон бачо. Да граница як сутка задишка дора, агар мерем барои контрол айни ҳол отпечатка палец мегиранд, омадан бромаданда бояд пешакӣ хабардор бошем. Баъд нафарое ки багаж 20 килои багаж бигирем барои границаҳо да азоб накашем бардоро. Ва нафарое ки документотон созай бе ташвиш метавонед харидорӣ кунед. Чӣ хеле ки медонед айни ҳол чиптаи самолёт бениҳоят қимат шидагай. Зангои шуморо интизор маромад ҳар ҳафта рӯзои душанбе, панҷшанбе рейси прямои Айрегар, прямои Москва мешавад.